нафаре гуноҳи зиёд дорад, хело гуноҳ кардааст. акнун вай мехоҳад тавба кунад, зеро аз корҳои кардааш пушаймон аст. мехоҳад ба сӯи парвардигораш баргардад. дар ана ҳамин ҳолат пайдо мешавад нафаре ки ба ӯ мегӯяд: ту ин қадар гуноҳ кардаӣ, ту хело гунаҳгор ҳастӣ ва ту дар ҳақиқат боварӣ дорӣ ки худованд туро мебахшад? ва ба монанди ҳамин дигар саволҳои бисёре ба ӯ медиҳад. ва кӯтоҳтар гӯям, агар вай ба сари рафиқаш онеро ҷой мекунад ки не, акнун дер шуд, дигар роҳи бозгашт нест. ин гуна фикрҳоро мутаассифона баъзе аз одамон ба дигар одамон баён мекунанд ва аксари вақт шайтон ба сари мо ин гуна фикрҳоро меоварад. бародар ва ё хоҳари азиз, агар гуноҳони ту аз осмон то ба заминро фаро гирад, дар ҳамин лаҳза ҳам як тавбае ки аз сидқи дил мебарояд ва туро ба Аллоҳ наздиктар месозад, сабаби омӯзиши худованд хоҳад шуд. ҳеҷ гоҳ фаромӯш насоз. барои тавба кардан асло дер намешавад. то он замоне ки ҷон дар бадани ту аст, ҳеҷ гоҳ барои тавба кардан дер намешавад. лекин ин маънои онро надорад ки ту бояд то дами марг интизор бошӣ ва он дам тавба кунӣ, зеро касе вақти маргашро намедонад ва он метавонад ҳар лаҳза биёяд. аллоҳ меҳрубонтарини меҳрубонон аст. худованд баъд аз тавбаи ту тамоми гуноҳоанатро пок хоҳад сохт ва ӯ ба ин кор қодир аст. ҳоло ҳам дер нашудааст. муҳим нест чӣ қадар гуноҳ дорӣ. муҳим нест чӣ қадар намозҳоро қазо кардаӣ. муҳим он аст ки боз дубора ба сӯи Аллоҳ баргардӣ. вақте аз сидқи дил тавба кардӣ, иншааллоҳ худованд туро хоҳад бахшид. агар ту ба Аллоҳ наздик ҳастӣ, бале ягон рафиқи ту имрӯз дар нимароҳ аст, пас бетараф набош. ӯро бо меҳрубонӣ ва оромона аз он роҳе ки аз Аллоҳ дураш месозад нигаҳ дор. бошад ки худованд барои ин кор савобе бароят навишта кунад. خداوند نگهبان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.